خانم خیلی چام اینم گرنگ میکنم حتی خانه یارو کنم چیزی پروتو دارم چیز ندیش کردم تکلیف من نیلوفر می‌نویسه بیشتر. نیست تاکای نوروز نیست. دونا من نویگ نویسته گیاه. سلام علیکم رفیقی. چی علمی دیل خوندگیم همه شقت خودش خوندگیم همه شقت خودش نویسته گیاه. سلام علیکم тамошобинони муҳтарам. бахши навбати барномаи меҳмони нохонда аст ва бо шумо манам Ноз. имрӯз мо назди студияи Респро омадем ва дар студияи во меҳмони нохонда мешавем. как всегда чизомон қатимона тайёр кардагием рафтем. монда шидем. в общем ина айнат пишидаршон маълумай ки студияи Рестай. ҳозир мебинем раҳмон метан ё не. надеюсь ҷан. Салом. мумкинай? мумкинай? Салом. мо ҳеҷ када бузӣ намекунем. барнома меҳмони нохонда ном дорад. Салом алейкум. Ассалом. Салом алейкум рефиқи. Тоза кисрос тоза камара. Мо бе партнерем билам. Ассалом. в общем барномаи меҳмони нохондай мо бояд ҳам хеле неожиданно биёем. медонед? гуфтантон? хеле бояд намегуфтанд хай майли. в общем савғотиёмон оварда. ягон чи тайёр чӣ коре мекунед намекунед. в общем бояд моро меҳмондорӣ кунед шумо. усиш дасти шумо дай. мо ҳамчун меҳмон дасти холӣ наомадем. шумо ягон зай пиши доштед? Ям качистон овардаги ам гирефт куртов ташкил кунед. Мана номра мен тавак биёд. Порча ва чи биёд бурали мудат. Бурали ташкил кунед. Интимос ҳам ҷои шабо брена чи. Ман таштон. Студия навая камон. ҷада ҳамада тапар тупур дуромад. вечна барномаи мо ҳам хеле саломати чихе ама мен ишта. Ва намбра ама пише хеле ноз кадига. шумо чӣ хелен? ай сабабе ки студияи Рест нав ҳуишидагиай ва да процесси ремонт ҳозираш да бароям қайҷаи хеле кам тарак беспорядка аҳамият натен. скоро ремонт кардестан намакаса кӯшиш кардестан бачаҳо студияшонам ҳуй мекунанд. ай ҳозир уже як кор кардестем ба фикр мо. худмон запис дорем ва да канали худам да интернет вали овозаш накардам штоби ҳуяй ва клиентора даъват накардам. ака гуфтем парда бигирем ва як консонер бигирем ҳамаша сар кунем. ҳамаш соза ягон камбудӣ нест. як парда дар корай ва як консонер дига тамом. скоро ҳуй мешавад студия. ова моҳи апрел байниш не иншоалло ҳуиш мекунем. ҳамин ра рӯйкра ҳуиш мекунем. вақтдан рост бегу ҳақиқата. бовартон кад шар нест квадрати қасам бихӯред. шумо чӣ вақт шуморо чӣ гуфт? маро гуфт ки ҳам хеле барнома аст скоро меоянд не ки мо бояд нагем ки кай меоем. барнома меҳмони нохонда ном дорад. мо бояд неожиданно биёем. ҳамин барномаро мақсадаш да ҳамин. шумо чӣ ба пешравӣ накардастед? салом алейкум. созен хубен мухлисо саломатон. созам азур ина хай студия кардем ки RaLiK насиб бошад мешавад трекои нав. хай запис кардастем ҳаминҷа вали тайёр шиста.
меброи аз кора ягон треки девона ждат кунанд мухлисото? зура аму ягонаи бояд броя. Чандум серияш? Сериал нест, яд. В общем, мухлисои Рест ждат кунанд трекои навшона, ҳамакасаи на совместни трек. Рест такай наврӯз нест. Кстати, чӣ боб вихели гапчап шид? ӯ мақсад ду гудак дора тайпаи зиндагӣ ва мехоҳад ки чӣ таланте дорад, чӣ ақле дорад, мехоҳад худаш сарф кунад ва ман ҳамин чизам мехоҳам ки худаш пеш брава, худаш ҳаракат кунад. И қатъи мо ҳастаем, мия хабар мегирад, салом алейк, якдигара мебинем, чақчақ мекунем ва тоқа ҳамин гурӯҳи Рест прода дигар нест, тааллуқ надорам одам. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ютуби худаш да бояд чизои хича партоя, фикр ақидаи хича нависта эҷод кунад партоя. Да назари шумо странӣ наметавад ки як бора чанд касаи группа биромад? И ҳамаш дар ютуб бинавад таиҷа мара бугӯй ман ягон марғӣ ё балаболӣ нисбати якай наврӯз накардам ва ягон кас нисбати ягон кас ягон кор накарда. Коме биромад фикри канали хича кад шахер авлод биромад пранк дар канали худаш кестай, лендам авлод биромад дар канали худаш видео кестай, наврӯзам биромад дар канали худаш видео кардестай. Мақсад шахер ай авлод медиа биромадай хеза набиромадай? хуб авлод медиа мақсад яга ҳамин ҷои дар барон рулит кеста боша уҷа авлода сағири хичон. О хичон хеле часто граница мемонанд ки авлод медиа вообще дигар чия лейбли хеза авлод вообще отдельно. Граница чишми мардум бисёр фарқият дорад мақсад. Хай ҳо. Вақт мардум мебинад дигар чӣ хиёл мекунад так. Ина оз ман наврӯз созем ҳар бегамиш мисол мебинем дигар не ки то мардум хиёл мекунад ки ягон ҷанг шидаге мо ягон истифодабарӣ шидаге ягон номардӣ шидаге баъди шартҳои шумо чӣ иборат чӣ кор кананд кора кард шартҳои мо ҳозирашда чӣ ҳунаре дорен ози нишон метен мо авранги рекл айзик крутовтон кам метонем рекл айзик у айзик вообще у айзик харид кунем чӣ ба шумо 20 сум да харид кард у айзик чизе каду крутов набуд у ов надошт чакара да салата ҳама чира якҷоя кард ман риск накардам хӯрданда не ки оператор монсоз буд вроде мехрам мақсад ози крутов фақат кардам метонем ягон тамом мо шумо ягон чиз дигар требовать накардаем чиста камбағал на пирашки ва билиши дорем агар жланкатон боша чизои худмон меҳмондоритон мекунам чизои главное меҳмон аҷа зиқ нарава тамом ҳозир пайш мешем калиҷон бикишеш да шумо чӣ навигария чӣ ба чанд қа да ягон ҷои хеле гуфти гапои русо светица намекарде хеле ҳамин сабаб дошта проблемаҳои зиндагӣ буд хеле талаш кардем баъд охир хеле ма агар ре бирорум так гуфти ҳамун ҷонон да як рӯз трек мекин чӣ мекини мебирори шаву яки охир бегӯ ягон трекҳои соз кунам дер бошаву ягон трекҳое ки бигзара мардум да маъқул боша не ки намедонам чӣ ба просмотрҳо каман мумкин сабабаш ҳамин боша ки ма дер мебирорум шояд ҳамин боша дастгиришон боша просмотрҳо ки соз шаванд мо ҳар як лайк комментариҳо ҳамаша мехонум мақсад чизои соз бошад дастгирӣ бошад ма мекунем чизои соз трекотон ки бироварден дар куҷо мепартоенаш дар канали худам номи каналтон чие мастер аз я мезанем мебироя канал в общем мухлисои Рест будроен ждат кунен дастгирӣ кунен ва ай тарафи ё ҳам ваъда додистанд ки ҳаракатошон мешава будроен ждат кунен трекҳои нава да планот чи аст бо беғарзи трек ҳозиражда ба фикрам ҳеҷ клип мумкин бишава клип мешава насиб в этом и есть весь RaLiK. В общем, клипора мина мешида ждат кунен қатъи ки совместный трек дорен оли бо насиб боша ба фикрам қатъи ювна оли трек у қатъи мебирорум бо RaLiK қатъи мебирорем хай в общем Рест бо ранги пештара сплачон нишид ҳозир кия вообще да группа ҳозир да группа ака ҳозираш дар RaLiK худаш тоқа мондагияй ҳозир планоам хеле ки бо группара вастанавид кунем мо вастанавид карданӣ будем ҳамин чизао яке чи хеле наврӯз ҳуй хӯрда байнум баъд шумо дикаса мешавед шумо RaLiK мумкин хеле намедонам худаш бага агар ягон таланти дигар боша азиз дили ҳамун Рест асосан бояд се кас боша асосан
Да кланшони на RaLiK мастер азиявы дилик бо я таланти нав айруи батл мешносаниш ба фикрам. Полный официальный блэкстаровский амайчи контракт кати. По условию контракт чхали мешала, если не секрет. Да? Условия контракта он чхали абад. Навруз, Айзик, Беха. Кибет бода арест про? Айзик да арест бод? Ова. Айзик, Навик. Ҳама кан ман худам хати респро контракт хатим даже бахдо мақсад бахдо ҳамедон май кадис тимада мондаги шам фамилия ка қариб қоғази контрактам я чақчақ ки я вақт дабай продюсер пайдо шид дар ҳаёти ма дар карьера репи ма ҳамунҷо ҳама кор қоғазӣ шид ва натури наврӯз 3 сола чиз дошт мақсад контракт дошт азизшон 2 моҳа штобе ки дар навигарӣ агар боша ино мерес далши мерава ва чизе ки нест наврӯз контрактш буд шид рӯзи 19 март соли 2017 мо дар ин кабинкаи мардак аз яре кирда шиштагӣ будем чақчақи реста кардем ва якҷоя айтим биромадем маслиҳат чакадем гуфтем илтимос бародаро 3 сол ҳамин чиз бояд беста дасти мардакӣ додем ака мақсад чихе бигум лавз додем ва ваъда додем ки местем то 3 сола ягон чи бояд навигарӣ кинем айно меам группа ва ай сабабе ки қайд наврӯз дабман як нофаҳмӣ шид и барвақттар биромад дар ҷош мо 0 грамма гирифтем ва бисёр дига одаморо гирифтем ай ҳамин сабаб ина ма мондум худам тоқава акай наврӯз 3 соли пирраш тамом шид рӯзи 19 март дар консерти Истаравшан официально эълон кард ки то что вай дигар респро нестай Navik MC тоқа хичай а так ҳозираш дама тоқаем концерт эълон кард ки шумо видео шудед ай ман медонистам то что меброям рӯзи 19 ужева а так видеош баъд биромад баъд ман видео шайдам ки аниқ набиромад концертда шумо қатишон набудем будем як ҷоя будем концерти Истаравшан ҳамамон дар як ҷо будем як ҷо даже чихе меган хеле як гостиницада ҳама каса истодем ва як мошин қати рафтем омадема то есть айс рафтан ма қадига одам будам айс омадан қати якай наврӯз омадема уже хеле чувство буд ки то что чи гапе мешава а так ба ҷанг бугӯй ба рафтор бугӯй не хеле намёк буд то что ки якай наврӯз мерава респро пешай в общем ози ё ҳама каса чӣ тайёр мекунед чӣ тайёр кардани ин вообще чака доре то чӣ мекунем корча наёвардику равио омадан ҳамига чақчақ кунем ҷохан тавақ павақ ҳама шу чақчақ кунос чӣ хелите дига ойлико чанд сум это секрет чиба секрет ойлико згаема чи вазне премия метана зура беҳтар мара кор дара ойли ки мо ай худмон вобаста чанд барномае биспорем сари барномаамон мосум мегирем чанд барнома миспоридаам ҳар хел чандта мисол 10та зиёд миспорӣ сари як барнома чанд сумай 100 сомон меги ай 50 сомон беҳтарин бахлоништи барномаитра маамаша тамошо мекунем медони хела инстаграм мегумуд ку маамаи барномаитра тамошо мекунем реп ньюза ту пеш мебарӣ реп аналитикара тамошо мекунем уҷара барои худтон ба фикр мебинед дар кадом ҷоени шумо в данный момент барои нос тамошош мекунем чӣ навигариай бо чӣ планоай план ҳаме ки мехоҳем ягон хит тайёр кунем ва сар битем клипш қатӣ бе клип накунем бе клип айдонадона да хубтар ки то что биган о сағира хичам тоқа метонистай мақсад шумо тоқа нестем ки ина акаис қатима ха азиз қатима мисол азиз ай дига ҷиҳат зуриша нишон мета мисол ба сводка мара азиз ёрдам мета хит кардӣ трекошон ам нормально не трекош беҳтарин як ёзи барои хича бояд навигарӣ кунӣ мақсад мара то тоқа сводка қатӣ яка ёрдам додам метавона барои ки сводкаи беҳтарин мекуна ва чӣ хеле медонем дига сводчико дар дига студио анозӣ
қарор дорам. Навик менавист мегуфтам. Дурусте? Дона ман навик навистагиай ва ма харидагии ма ин аврӯз мақсад бигирем хато намекунем барои чӣ ки 1 миллион гирифт ва ма қасума ютуб снимат кардем оз юра ма намедодам нито мешид реалия ва номардӣ мешид реалия мирғӣ мешид агар текст амада мисол хеле бугӯй нависта боша буга падарка бихониш нейтари не амно я дона ма навистагия чӣ алами диле хондагием ҳамаша қати хидиш хондагием ҳамаша хидиш навистагия тамом а так дал шиша хидаман нестим шогирдом қати исуса тачид мекунам текстуи ман нилуфар менависа бисёша ғам бето барбаре менависа пеш рафтан шонакаи наврӯз чӣ хел шаҳр додан ами ситуатсияра мақсад чӣ гуфта биромадан дар рӯзи консерт рӯзи консерт ягон кас ягон чӣ нагуфт ҳам ай сабабе ки ман қатъ шудам хеле приблизительно хеле наздикем хеле дигармон қатъи чувства мекунем мақсад мехонем мисли дигара ами сабаб ма то қай чиза хит карда будам даже марио қатъи мо буд ба худо онҷа марио хит марио ҳам хит накард ҳеҷ кате мара хит накард просто ман як дилам дар дур рафта так боварӣ надоштам ки ҳами видео мебирояд дар ютуб дидам биромад ва тамошош кардам мара ягон гапам гуфтагӣ неста ягон мақсад ба хубӣ биромад адреси ма да ягон гапи нито загӣ нест ва ман ҳармат чӣ мекунам акай наврӯз даги ҷои бошӣ набошӣ зинда бошӣ ҳама вақт нам хеле ақлта барои худат истифода бар трекҳои нав ҳозир чӣ ҳастад тайёрай нимкола тайёрай нимкола тайёр рости гап ҳичи нестай ва тайёр чизе ҳастай дар канал маёзираш дар ки ягон биромадагиам ҳоли ҳичи тайёр накардастем не ана ози айпай студия ман мехоҳем ки як гуфтам ку чӣ хеле пештар қайд кардам як треки хит мегум тайёр кунем клипш қатъи ё скори пукори қатъи клип кунем ба худо баъд бибурорем ҳам як бори дига миллиона бигирем як бори дига дар тренд бибуроем баъд дар дилмон армона мемона репам бибуроем бирем дига надорем бисёриёро уже дили бисёриё ханак шидаги аре бисёриё не толка има баси бас не авай хеле дигим дараҷааш мондани мисол 5 соли охир реп дар ҳаёт дараҷаи аввал да буда ака ҳозир дараҷаи аввал да дига намехоҳам ман бирем чӣ ба имина ҳозир вақте ки реп нормалне да хотон меёра имина ҳозир мехоҳен уже дигим дараҷада монанд вақте ки якм дараҷада бояд ягон чизе боша ки туда даход биёраву мақсад тайпай зиндагӣ чида бутони а вақте имина ҳамин чиз уже покриват кардастаи сумаш қатӣ ва ҳамин чиз уже даход овардастаи шумо мехоҳен дар дигим дараҷа бимонедш охи ай сабабе ки и ҳар як азобои пешинара мара қатъи расчитват кард расшо чидем бигирем мақсад бо зиёдтиш қатъи мара фоида овард реп не ки бо хубай ку як ҳаёт айдам би гаштан бесполезное хиёлӣ мекунам ягон бизнесчаи худо ягон ҳаёти худо дар такси бизани хубтаре хиёлӣ мекунам чиамай репери аввалин не ман намегум репа полни бас мекунам просто аввалин дараҷа мисол зиндагиро мемонем ина мисол ма хайна мисол допустим зан мегирем зиндагӣ ма аввал мемонам семья ма ҳаёти худ ма вақте уже у дараҷода расидем ба у қулаҳо аввалш ки расидем зиндагиро худо худаш ризқона хиёлӣ мекунам мета тоқа ютуб нея баъд ютуб худаш кай ки премиямон дод гуфти гапо пенсиямон дод беҳтарин мешавад не як репи безе бихонӣ ман аҳамият додам ҳамин мардама мухлиса агар репи безе бихонӣ мисол репе ки ту хеле тоқа мегӯя чизи бихонам просмотр мегирад ку хеле чиза натури аҳамият наметам ва просмотр намегирад чизеро ки мақсад дабулош ҳаракат мекунӣ тачид мекунӣ ана чиз просмотрат метава сумат мета чизи простой барои хеле чизо мерава ба ҳамун расшод мешава нишонат метам ҳозир даже творчески студиям бисёр трекҳои мара монетизатсияш кор на бисёрш не аксариятша бигем хато намекунем трекш кор намекунам монетизатсияи трекам кор намекунам ав фоида тоқа мара тамом ягон ҳолам контракт дорем қатишон контракт дорем камтар 12 стан ай сабаби ами барои видео треко даболош мондан бароям қа карантина ама одамое ки да посредникҳо сумро ё мекунанд ва ё ба фикрам карантин дашидаген чӣ хеле ки намедонам украинай
намедонам ки ҷояи ростига Украинада 14 рӯзоли карантина я 7-8 рӯз дигаш мондагӣ. Россия панҷум да мебарад. Россия дам панҷум да карантин мебарад, мумкин панҷум да баъд бо контракти нав кунанд. Ё басам кунанд, ҳеҷ гап надорам. Ба худо. В общем, иҷа бачаҳо ҷон кандеста намедонанд чӣ кор кунанд, чӣ хеле кунанд. Ҳама каса дар тори тавақ чизе маслиҳат доранд. Ба чӣ хулоса омаде? RaLiK гуфт ки мо Ман наметавонам охӯрим. Не бра чӣ кор мекунам. Тарелка дорад ё отдельно бигирам бая Бра бушу боша ага. Я он каса кхши кориш намета. Чего как вам резать хотите? Круто, да где можно чхаля байнер подрингач? Чхаля. Кесерок. Подрингач мне чхаля резать хотите? Это. Ава ча мажбур шали бой кора мекин. Просто Марио бояд, а? Кому намегу? Хай намегу фагар чико мекаде? Я тоза мекунем, я он чӣ харид мекунем. Ин чизои шумо дар холодильник мемонем, шумо дар ягон чиз дига мекардем. Ба худо Марио таре. Ё мая ташаккур нишон там чиқар мекунем. Нигоҳ кардесте? Оша хито мекунем, просто оз нишон мекунем. Қадима шумо гап наза? Чиба ма қатиам ам хад гап мезанам. Не. Чиба? Хидма пир хиёл мекунем. В общем, не хали майдаш мекунем, ба хали резаш мекунем. Ай хали резаш мекунем. Хали майдатар мешавад. Мар ҳамаша реза намекунем, гире. Нохмо дараз хона кор мекунем. Бор нохмо. Нохмош доза. Кавай тарадам ки. Ай каналш 50 чакнем гем бо. Яким бора ход кадесем ба фикрам. Кадаге нагом. Чи ход кадам метонам? Соус метонам. Качкавя метонам, тухм тамат метонам ки ро дар телевизион ям каза мекунем. Тухм тамат, омлет я не. Мо омлет дига зе. Тухми руби гуфти авғоно. Тухма қай тамат мекунем, мехри гӯш шуд меҷум бабам. Ман студент будам дар Россия, Костромада. Сумо медодан, продукт мехаридан мевардан ки тайёр. Безорум кардам. Чӣ мега? Чӣ мега? Баран абд хтарак чор метаж гира абгу мо меҳмон дорем чизи дори бите. Окей, парсида надорум, дава аказ бояд будам. Бра аз ҷон тра гап намегира. Охи аме бинайра он студент хиёл мекунам. Ин аҷа пакет да мусро гирифтагиам. Дар сар ягон кас назанам бо. Ман худам ҳамҷа хост. Ну чё закрыл? Не, я оли резанак называю, болош мекунем помидор закрыл. Майда майда. Медони се му хаби што да не. Ло. Хто та ја медони се шакаро? Хама метара. Охи мо меҳмонӣ омадаги. Не, шакаро круто грехте сам. Чиз ми круто тарафим чиз да беш харид. Я не поняла. Я он беатни неста ба. Шакаро круто ранг круто гушти да гем. Бах. Коми мия мегем гушти. Круто хуресем записи намекунем. Ай мега. Като чихе блам студия шуд. Кадамишки калани бадам примикам. Шумо салат тайёр кардем бачка. Ой, шакаро кардем накуле.
کردن در کارای عندهم مصران